дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд бо беҳтарин хабару гузоришҳо барномаро оғоз мекунад. Рафтем. аз Формула 1 не аз Формула 2 сар мекунем. писари Михаил Шумахери дастон дар мусобиқаи Формула 2 чемпион шуд ва қарор аст аз соли оянда худро дар мусобиқаи пурнуфузи Формула 1 бисанҷад. ин дар ҳоле аст ки сарнишини дастаи Према Мик Шумахери 21 сола дар як даври рониш ба мушкилот дучор шуд ва маҷбур буд ҷониби пит стоп биравад. рақиби асосии ӯ дар ин мусобиқа Каллум Айлот буд ки ҳатто аз мушкилии пешомадаи писари Шумахер истифода бурда натавонист ва Шумахер бо бартарии 14 хол аз Каллум чемпиони мусобиқа дониста шуд. Мик Шумахер мавсими оянда дар Формула 1 аст, чун аллакай боха аз шартнома ба имзо расонид. Михаил Шумахер бошад ҳоли ҳозир маъюб ва дар аробачаи маъюбӣ ҳунарнамоии писарашро дида ҳаловат мебарад. ба падар ин хел хизмат мекунанд. майдони хонагии дастаи Наполиро расман ба номи легендаи дастаи Наполи Диего Марадона гузоштанд. аммо ин сару садоҳоеро ба вуҷуд овард. яъне на ҳама дар Неапол розиянд ки майдон номи Марадонаро бигирад. хулас дирӯз мири шаҳри Неапол Луиҷи де Маҷистрис ба ивазшавии номи майдон имзо гузошт ва аз ҷониби рӯҳониҳои шаҳр мавриди интиқод қарор гирифт. қаблан майдон бо номи як рӯҳонӣ ва олими машҳури итолиёвӣ Апостол Павел гузошта шуда буд ва баъди он ки мири шаҳр ба хотири рӯҳи Марадона номи майдонро иваз кард, пайравони дини масеҳӣ ва рӯҳониҳои дигари Неапол бар зидди мири шаҳр бархостанд ва гуфтанд ки исми Апостол Павелро хат назанад. ҳоло майдон расман ба номи Марадона гузошта шудааст, вале ҷанҷолҳои сиёсатмадорон бо рӯҳониён дар ин мавзӯъ идома дорад. дирӯз дар Италия қариб ҳама ба ҷанозаи Роналду мерафтанд. ин дар ҳоле аст ки саҳифаи машҳури футболог бо паҳни як хабари фейк ба ҳамагон гуфт ки Криштиану Роналду футболбози дастаи Ювентус ба садамаи даҳшатнок дучор шуд ва ҳоли ҳозир дар беморхона бо марг даст ба гиребон аст. ин хабар анқариб аз бегоҳ то саҳар дар сархати саҳифаи мазкур буд ва дар Италия то кур шудани хабар сару садоҳо зиёд шуд ва қариб монда буд ки дар Турин мардум ба кӯчаҳо бароянд. саҳари барвақт хабарро аз ин саҳифа тоза карданд. идоракунандагони саҳифаи машҳури футболог ба рӯзноманигорон гуфтанд ки мо бояд таҳқиқоти дохилӣ гузаронем, чун воқеан намедонем ки кадом корманди мо ин хабарро расонаӣ кардааст. дар ҳоли пайдо шудани шахси гунаҳгор мо худамон ба полис хабар медиҳем, гуфтааст идоракунандаи саҳифаи твиттери футболог. медонед аз рӯзе ки COVID-19 пайдо шуд ҳама ба хабари шум зуд бовар мекунанд. рӯзи 5 ноябр раҳбари ташкилоти размии UFC Дана Уайт аз шартномаро қатъ кардан бо як равгари дивизиони миёна Йоэл Ромеро хабар дода буд. дирӯз дар як нишасти матбуотӣ ба ӯ суол доданд ки чаро бо он равгар чунин корро раво дид. ӯ гуфтааст ки мо бо ӯ барои 5 рақобат шартнома доштем, вале мутаассифона ӯ дар 4 рақобат шикаст хӯрд ва сину солаш ҳам аз 40 болост. аз ин рӯ роҳи беҳтар қатъкунии шартнома буд. аммо ин суол дар пайи худ нақшаҳои дигарро ошкор кард. Дана Уайт дар давоми суханронияш гуфт ки мо нақша дорем ки то соли нав беш аз 60 равгари ташкилотро ҷавоб диҳем. ӯ дақиқан нагуфт ки дар рӯйхати сиёҳ исми кадом равгарон ҳастанд, аммо қарор аст UFC бо 60 равгар ба қавле гудбай гӯяд. ҳамлагари аргентинии дастаи Зенити Санкт-Петербург Себастьян Дриуси дар як барномаи телевизионҳои Аргентина дастаи Зенитро мавриди интиқод қарор дод. Дриуси ба суоли он ки оё ӯ мехоҳад ба дастаи қаблияш Ривер Плейт баргардад чунин ҷавоб дод: ҳақиқати гапро гӯям, ман Ривер Плейтро ёд кардам. 3 сол гузашт ва ман дар як мавқеи ноқулай дар Зенит бозӣ дорам. ман дар ин ҷо хаста шудам ва тайёрам ки дар дилхоҳ вақту соат ба Ривер Плейт баргардам, гуфтааст Себастьян Дриуси. дар ин мавсим Дриуси ҳамчун ҳамлагар танҳо 1 голу 2 партофти головар дорад ки барои як легионер ва яке аз гирандагони маоши баланд дар даста хеле кам аст. аммо Дриуси сабаби инро дар мавқеи нодурусташ дар майдон медонад ки Сергей Симак онро муайян мекунад. хулас саволи асосӣ ин аст ки чаро легионерҳо аз дастаҳои русӣ мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар фирор кунанд? намедонам.
собиқ футболбози мунтахаби Италия ва чанд дастаҳои дигар Марио Балотелли ки ҳоли ҳозир оддӣ карда гӯям бекор аст, бо пахши як навор ба мухлисонаш расонаӣ кард ки ба хонаи ӯ дӯст даромада шишаҳои мошинашро шикастанд. дар навор дида мешавад ки чӣ хел шишаҳои мошин пора пора шуданд ва ғоратгарон бо мақсади дуздӣ ҳама ашёҳои дар дохил бударо ба қавле чапаву роста карданд. Балотелли зери ин навор навиштааст ки шумо касе ҳастед нестед, инро донед ки ман танҳо ба шумо ҳамиро мегӯям ки доим дуо кунед ки ман шуморо наёбам, ҳаётатонро месӯзонам ва ин аз дасти ман меояд, гуфтааст Марио Балотелли. манам ба ҳамон ғоратгарон маслиҳат медиҳам ки кӯшиш кунанд ки Балотелли онҳоро наёбад. ӯ воқеан ҳаётатонро месӯзад. ӯ ҳаёти дастаҳои бузургро сӯхта буд. ӯ ҳаёти худашро сӯзонд. шуморо мемонад. табаддулоти Роналд Куман дар дастаи Барселона мегуфтанд ки ҳамин сармураббии ҳолландӣ зирак аст, ҳеҷ кас бовар накард. хулас тибқи иттилои расонаҳо Роналд Куман дар бозии муқобили дастаи Ювентус дар Лигаи Чемпионҳо дар ҳайати Барселона тағйироти калон ворид мекунад. яъне дар ин бозӣ ӯ кӯшиш мекунад то ҳайати асосиро ҳама бозингарони ҷавон ташкил диҳанд ва ситораҳои асосӣ гумон аст дар ҳайати захиравӣ бишинанд. агар ин тағйирот кор диҳад, пас ба гуфтаи худи Куман ҳайати асосии дастаи каталонӣ минбаъд ҳамонҳо мешаванд. агар ин хел шавад, пас ҷанги навбатии бозингарон бо сармураббӣ оғоз шуд гуфтан гиред. хароҷоти якмоҳаи марҳум Диего Марадонаро дар вақти зинда буданаш муайян карданд. ба иттилои пойгоҳи хабарии Марка, ба қавли раҳматии Диего Марадона ҳар моҳ таи 100 000 евро хароҷот мекардааст. гуфта мешавад ки аз ҳисоби бонкии Марадона ҳар моҳ ба фондҳои хайриявӣ ва ашхоси эҳтиёҷманд, ҳамчунин кӯдакони гурусна ва ойпарастор дар умум 100 000 евро гирифта мешуд. телевизиони машҳури Амрико Америка ТВ зимни пахши як барномаи махсус дар мавриди шахсияти Марадона чунин далелҳоро расонаӣ кард ва ҳамчунин илова намуд ки ғайр аз ин Марадона барои 50 оилаи камбизоат ҳар моҳ аз ҳисоби худ кӯмак мекард. хулас Марадона ғайр аз оне ки футболбози хуб буд, ҳамчунин инсон бо ҳарфҳои калон будааст. шумо аз моҷарои баскетболбозони машҳур Коби Брайант ва Леброн Ҷеймс огоҳ ҳастед. онҳо ҳарду шарафи як даста Лос Анҷелес Лейкерсро ҳимоя мекарданд. аммо бо он ки ҳарду баскетболбозони машҳур буданд, мухлисон ва фазои васоити ахбори умма миёни онҳо тафриқа меандохтанд. соли гузашта Коби Брайант ҳамроҳ бо духтарчаи худ дар як суқути чархбол дуньёро падруд гуфт ва зиёде аз мухлисон ба марги Коби Брайант ҳатто Леброн Ҷеймсро муқассир медонистанд. ба гуфте гӯё Ҷеймс намехостааст ки Коби Брайант дар дастаи Лос Анҷелес Лейкерс бошад, чун гӯё Брайант ҷои Леброн Ҷеймсро дар даста танг мекунад. ҳарчанд онҳо ягон маротиба дар мавриди ҷанҷолҳои лафзишон намегуфтанд ва баъди марги Коби аввалин шахсе ки ҳамдардӣ баён кард ин Леброн Ҷеймс буд. дар дирӯза бозии дастаҳои Лейкерс фикр мекунам ҳама ин тафриқаандозиҳои бадхоҳон канор рафт. медонед Леброн Ҷеймс чӣ кор кард? ӯ ба тамошои бозӣ бо пираҳане омад ки дар он акси Коби Брайант ва духтарчаи марҳумаш нақш ёфта буд. баъдан аз ӯ пурсон шуданд ки ин чӣ маънӣ дорад. ӯ гуфт ки дӯстии ману Коби Брайант то ҳадде буд ки шумо тасаввур карда наметавонед. эй мардум, тафриқаро дигарон меандозанд. шояд ки Роналдо ва Месси ё Ҳабибу Конор то он ҳадде ки шумо фикр мекунед ба якдигар душман набошанд. пул ба чӣ корҳое ки қодир аст? медонед Флойд Мейвезер ин навбат бо кӣ рақобат мекунад? бо як ютуб блогере мисли ман. дигар гап сари варзишу рақобату чемпионат намеравад. фақат ва фақат мақсади асосӣ пулу даромаду ҳамин чизҳост. Флойд Мейвезер дирӯз дар саҳифаи инстаграми худ анонси рақобати навбатиашро расонаӣ кард. ин навбат боксчии шикаст нохӯрда бо як ютуб блогери машҳур Логан Пол рақобат мекунад. Логан Пол ки ҳоло обуначиҳои ютуб каналаш беш аз 20 миллион нафар расидааст, чанде пеш Мейвезерро ба рақобат даъват карда буд. баъди хомӯшии зиёд ниҳоятан Мейвезер дид ки натиҷаи ин рақобат аз сару рӯяш пул мерезад, даъватро қабул кард ва рӯзи 20 феврали соли 2021 ин рақобат баргузор хоҳад шуд. Логан Пол низ дар бокси касбӣ худро санҷидааст. ӯ соли 2018 бо блогери машҳури дигар бо номи KSI рақобат карда буд ва натиҷаи ин рақобат ба нафъи рақиби Логан Пол анҷом ёфта буд. яъне як рақобат дорад ки онам ба шикаст рӯбарӯ шудааст. акнун мухлисон чӣ гуфтанд? гуфтанд ки мо дигар рақобатҳои Мейвезерро тамошо нахоҳем кард. ӯ дигар тоҷир аст. наход барои пул шуда як боксчии сатҳи касбӣ бо як блогер сарбасар шавӣ. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.